салом дӯстон, ин Knockout TG аст. Дар ин ҷо мо дар бораи хабарҳои напанав аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Ман ин хабарҳоро беэҳтимол тоза мешуморам. Баъд аз тамошо шумо худатон хулосаатонро бароред. Раҳмати калон ба он нафароне ки дар соҳаи эҷодиёт дастгирӣ мекунанд. Ссилка дар зери видео. Шумо вақти кам доред. Мо инро қадр мекунем. Биен шурӯъ мекунем. Рафтем. Арманд Сарукян оиди бозгашт ва набарди навбатии худ дар мусоҳиба чунин гуфт: умедворам ки дар тобистон ё охири сол барои камарбанд набард кунам. Ин лаҳзаро бесаброна интизорам. То он дам маҷбур ҳастам ки дар мусобиқаҳои гӯштин ва греплинг иштирок кунам, то вақтамро беҳуда нагузаронам. Ҳоло ҳама чиз аз Илия Топурия вобастагӣ дорад. Агар ӯ бозгашти ӯ давом андозад, ман имкони барои камарбанд набард карданро ҳамин тобистон ба даст хоҳам овард, гуфт Арманд. Албатта дӯстон, айни ҳол ҳолати Арманд дар ташкилот хуб нест, зеро президенти ташкилот Дана Вайт ба Арманд набард барои камарбандро надода истодааст. Шарабуддин Магомедов бо набарди навбатии худ омодагии ҷиддӣ дида истодааст. ба фикри шахсии шумо рақиби навбатӣ барои Шарабуддин кӣ мешавад? Дар зери видео фикратонро нависед. Президенти созмони ACA Магомед Бибулатов оиди мусобиқа дар Тоҷикистон гузарондан фикри худро баён кард. Агар дар Тоҷикистон ММА-ро аз нав қонунӣ кунанд, омодаанд он ҷо мусобиқа гузаронанд. Ёдовар мешавем ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳорибаҳои варзиши омехта, яъне ММА қонунӣ нест. аз ҳамин лиҳоз то ҳол ягон мусобиқаи ACA ё ин ки UFC баргузор нагардидааст. шумо оиди гуфтаҳои президенти ташкилоти ACA чӣ фикр доред? оё ҳамин сол ё солҳои наздик дар Тоҷикистон мусобиқаҳои ММА баргузор мешаванд? фикратонро дар зери видео нависед ва мо бошад мегузарем ба хабари асосии видео. турнири ACA 200 ки дар он ҷо Али Халқ Багов бояд бо Эдуард Вартанян набард мекарданд, бинобар аз сабаби ҷароҳат бардоштани Эдуард набард лағв гардид ва Искандар Мамадалиев дар муддати кӯтоҳ ба набард бар зидди Али Багов розигии худро баён кард ва ташкилоти ACA низ барои баргузор намудани ин ҷанг розӣ шуданд. ҳамакнун 6 феврал дар турнири ACA 200 дар шаҳри Москва Али Багов бо Искандар ворид яктагон мешаванд. хотиррасон мекунем ки Искандар дар турнири ACA 197 бар зидди Висенте Круз ворид яктагон гашта буд. дар раунди якум хуб ҳунарнамоӣ кард, аммо дар раундҳои баъдӣ тамоман аз ҳамла кардан даст кашида буд. ҳамакнун набард бар зидди Али Багов барои Искандар як имтиҳони хубе хоҳад гашт. шумо оиди ин набард чӣ фикр доред дӯстон? дар зери видео ҳатман фикрҳоятонро нависед. дар ҳамин ҷо бошад мо видеои имрӯзаро ба охир мерасонем. пайгири шабакаи Knockout TG бошед, зеро мо ҳамарӯза хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА пешкаш шумо мегардонем. боқӣ тансияту хонаобод бошед. то видеои навбатӣ, хайр.